салому алейкум дӯстани азиз саида ҳастам аз канали маладая мама таҷичкан саволҳои ман ба апай сураё канали мама лайф чунин аст шумо чандсолаед дар чандсолагӣ ба шавҳар баромадед ва чанд фарзанд доред саволи дуюми ман чунин аст дар наворҳои шумо бениҳоят бисёр куртаҳои милли бо дӯхтҳои замонавӣ бисёр нишон дода мешавад мегуфтед ки ин ҳама ҳунарҳои дасти худатон аст оёне агар ҳунарҳои дасти худатон бошад чаро духташро нишон намедиҳед саволи сеюмам чунин аст аз кадом сабаб шумо блогер шудед каме маълумот медодед ҷавобҳоро аз канали мамалайф интизор мешавем раҳмат ки бо мо буден дӯстони азиз то наворҳои оянда худоёро мададгоратон сайдаҷон беҳад саволои даркорӣ доди ки подпишчкои ма бисёри саволра медодам фурсат набуд ки ҳамёда ма ҷавоб диҳам имрӯз дар барномамон акӯ ҳамёра ҳамашама ҷавоб метиҳам соли ҳазн9 дар шаҳри душанбе тавалуд шудагиям айни ҳол си солаям мактаби миёнаи рақами понздаҳи шаҳри душанбера хатм кардам соли дуҳазору ҳашт аз ҳисоби назда будем соли дуҳазору нӯҳ ба шавҳар баромадам айни ҳол се фарзанд дором якта бача дута духтар бачам муҳаммад саид ном дора синфи чорай алҳамдулилло бачаи намосхону батаафиқай духтарчам синфи ду мехона соро ном дора сеюм духтарчай ма панҷ солаҳай чӣ хеле ки маълумай да влогом ҳама шуда ҳастай на садик мерава на мактаб да хона ҳамраи хидмай ёш мактаб мераван и фақат қати хидм меиста баъд масъалае ки ма дузандагимон савол доди сайдаҷон ки мо дузандаем ҳо дузандаги касби модармай касби оча ҷонмай ки дузандаҳай маайҳаваё касб ёдгирифтагим дар ҳами гудакиа ҳами гудаки и дузандаги мекардак ма мешт мошина мезадм ува мошинои пои бд мезадма ҳамвага дузандагира қатиша дидадида дгирифтагимиха имара ёд додаги неста фақатбанигоҳамаҳам дарзоа рдам мекадм устозтаамихе дузанда шудем хай ма соли дуҳазору дувоздаҳ ки вилояти суғд омадем ва дар душанбе ки будам медухтум дарз баъди ки иҷа омадем иҷада дарз намедузом аз сабаби бо мошина надорум иҷада наовардам мошинара баъд иҷада дигар дарз надухтам модарум ки дузанда буд дар душанбе то ҳоло ҳаст дузанда ҳаста ҳунарҳои модар мебошад ҳам ҳунарҳои худмам ҳастай да влого ҳатман ки душанбе рафтам тарзи духтан тарзи поракнӣ тарзе ки барое ки подписчикои ма лозимай ма ҳамаша сиёмка када мепартом ки то ки раҳдурам ки бошанд камеам ёд гиранд савобшон ба ма бираса сабаби блогершави ма и ая шавқ ҳавас буд чиқа ҳавас мекардим ами чанд сол пеш будя се сол пеш бисёртар дар инстаграму б ҳами каналои тоҷикҳои худмона тамошо мекардм дар юб будаги бад хориҷира бисёртамошо мекадм чиқа ҳавас мекардм ки ахи да хона бекором марам ҳамихеликаналма пешбарм канал кушоюм баъд аввалуш шавҳарм рози набуд ки ма канал кушом ду сол гӯё ма угаварид кадагиём баъд шавҳарм рози шуд хай дид ки ягон кори безебуш набудай ҳамин хеле ки ягон ҳунар медошта ба як кас дига ёд медодай баъд ба ҳамин рози шуду ҳаракат кардастам ки бо ҳамроҳи шавҳарм канала то охира пеш баром салому алайкум тамошобинони гиромӣ хушомадед ба барномаи имрӯзаи мо номи ман ситора аз канали мама блогер таҷичка имрӯз ман мехоҳам якчанд саволҳои худро ба канали мама лайф диҳам якум саволи ман апай сураёҷон мегуфтед ки аз кадом сабаб шумо дар хуҷанд зиндагӣ мекунед оё шавҳари шумо хуҷанди аст то ҷое ки ман медонам шумо худ аз тарафи душанбе ҳастед дуюм саволи ман фикри шумо дар мобайни блогерзанҳои тоҷик рақобат ҳаст ё не сеюм саволи ман ба навблогерзанҳои тоҷик чӣ маслиҳат доданиед барои пешравии каналҳо саволҳоро аз канали шумо интизор мешавем пешакии миннатдорам дӯстони азиз раҳмат барои тамошоу дастгириатон дар панои аллоҳи меҳрубон бошед то барномаҳои оянда дуруст қайд кардаи ситорабоно шавҳари ма соли дуҳазору дувоздаҳ ки вилояти суғд омад ба кор морам омадем дар ҳамиҷа зиндаги мекунем ина чанд солшо дар ҳаминҷа кор мекунад ҳамиҷа мондагием аз ҳамун ҳисоб шавҳар мам ки душанбегия худмам аз душанбеём ба ҳамин хотир мо дар ҳамин вилояти суғд истодем ҳозир айни ҳол зиндаги дорем дуюм савол масъалаи рақобат гуфтем рақобат байни блогерон и ҳатмист бояд бошад барое ки барои пешрави канал барои аудиториямон агар ки и рақобат набошад видеоҳои мо мумкин ҳамихел мемонад як хела шуда мерава аз ҳисоби ки ядигаримона мебинем ки да влогҳо ягончи омӯзиш дора ягон чизи нағз ёд мегирем ягон лайфхака ягон чизи навовариа мо мехоҳем ки дар влогҳои худмонам ҳамин хел бо нағзтарша кунем каесва видеоа ё ягон навоварӣ мебошад мо ҳаму ҳисоб мехоҳемки навигарие ки дига хел да канали худмон кунем то ки боло равем пешравемҳамин канал пешрава дар ҳар як блогер рақобат ҳаста и мемона ҳамин рақобата ман ҳамчун пешравӣ қабул мекунам на ин ки зиддият байни блогеро бошад ба блогерони нав маслиҳат доданем ки видеоҳои босифат ҷолиби диққат ва таби дили бинандаша пешкаш намояд салому алейкум дустони азиз дилафруз ҳастам аз канали дилятgи саволҳои мо баҳри канали мамалав чунин аст якум саволи ман дар зиндагӣ нисбати шавҳаратон шумо бисёр рашт доред ё ин ки шавҳаратон нисбати шумо дуюм саволи ман чунин ас дар зиндагӣ аз чӣ метарсед аз туҳмати ногаҳонӣ ё ин ки аз хиёнати дуст сеюм саволи ман чунин аст шумо духтари якрав ҳастед ё ин ки ҷиддӣ дӯстони азиз ҷавобҳоро аз канали мамалайф интизор мешем то видеои оянда худо нигаҳбонатон бошад дилафрӯзҷон бениҳоят саволи зарурира доди ки ман фикр мекунам ки и чиз дар аксари оилаҳо ҳаста рашт дар зиндаги роли асосира бозӣ мекуна берашт зиндагӣ маъне надора не ки михали бадрашки бадан будан дар кор нест ба фикрам и ба ҷудошудани оилаҳо оварда мерасона дар байни мо боша нисбати ман шавҳарм рашки зиёд дора и савол хела қинаё не ки фикри шахсӣ хма хостам бугом рости гапа бугум аз ҳардуш метарсам не ки бисёртар аз тӯҳмати ногаҳонӣ яъне ки коре ки накардаи туҳматт кунанд чӣ хел кори безебайда ака хиёнати дӯстам беҳат безебай агар дуст хиёнат куна аз ин хел дӯст рӯ гардондан атказ кинӣ хубаш беҳтарай аз мисраҳои шоири ширинзабон гуфтанем ки то тавони дӯстонро гумакун дӯстони меҳрубонро гумакон дӯст ояд гар бар оғуш гир расми хуби тоҷиконро гумакон иҷа савол шуд ки барои феълу рафтори маъйяне ки характери маҷидия ё ки якрав будан табиатан ма дар зиндаги якрав нестам мада якрави маъқул нестаи умуман да не ки дар зиндаги ҳама рӯза ма ҷиддиям масалан дар тарбияи фарзандон ҷиддӣ муносибат мекунам яъне ки корера ки мақсад гузорум ҳаракат мекунам ки то охира ба анҷом гузором ба ҳамаи кор ҷиддӣ муносибат мекунам мисол дарми проблемаи зиндаги ҳамаи кора ма ҷиддӣ қабул мекунам ба худма дар ҳамин зиндагӣ характери ма ҷиддиа як рав нестае раҳмат ки духтаро саволҳои зарурӣ доден бениҳоят и даркорӣ боди саволҳо ҳаракат кадм ки ба саволҳои шумо ма пурра ҷавоб тим ба фикрм ҳамаша пурра ҷавоб додам агар ягон саволҳои иловагӣ бошад тамошо бинон да комментария нависен ҳатман ҷавоб метиҳям раҳмат ки бо мо буден моро дастгирӣ каден ин буд аввалин барномаи мо баҳри шумо пешкаш кардем то наворҳои оянда дар паноҳи аллоҳ бошем